صبح بخیر тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Хеле ва хеле шод ҳастам ки бо мо ҳастед ва ҳар рӯза видеои моро тамошо карда истодаед. Рости намедонам ҷавози ба фикрам ториктара кай дар видео рӯшан намеояд. ба ҳар ҳол видеои имрӯзае ки ман пешниҳоди шумо мекунам камакак кӯтоҳтар буд ва хостам дар аввали видео бо шумо камакак суҳбат кунам дар бораи анамин дархостҳои шумо. дӯстони азиз, чанд борҳо ма гуфта будам ва боз ҳам такрор мекунам ки ҳар як дархосте ки шумо мекунед албатта ки ман ба назар мегирам, вале афсӯс ки на ҳама розӣ мешавад ки ҷоша мисол ман ба навор гирифта пешниҳоди шумо гардонам. аз ҳамин сабаб бисёр дархостҳо нестанд. дӯстони азиз, иҷада аренда буда як ҷои 4 метра дар Корвон 7-12 ана рақамош. агар ба касе дар кор боша нависед. ана ин видеоро боша дӯстони азиз дар бораи анами куртаҳои туркӣ ман пешниҳод мекунам барои шумо. беҳад ҷинсҳои хушрӯ доранд ва дигар намуд куртаҳо метавонед тамошо кунед ва омада харидорӣ намоед. иҷа ман нархи донаша барои шумо пешниҳод мекунам, нархе ки худи аму фурӯшанда ба мисол харидоро пешниҳод мекунад. 450 сӯми гуфтаистия нами намуд туркӣ тоза ва ёра ҷинсора беҳад хушрӯ. ин нархи донашай. касе ки оптом мегирад бисёр ҳам нархи хушрӯ дорад, мисол барои оптом арзон мешавад, вале аз ами агар чанта гирӣ аз анами куртаҳо ино 450 сомониянд. балшмеркош бисёр астай. бисёр вақт мада менависанд ки куртаҳои балшмерка нишон диҳед. марҳамат, бинед чӣ қадр ҷинсҳои хушрӯви туркӣ ҳаст ва ҳамаш балшмеркаяй ва чӣ хеле ки савдогар ба мо фаҳмонид. 450 сомон нархи донаш. И ба фикрам ки дукони 59 метавонед худтон як бор омада бинед дӯстони азиз аз наздик ва худи шумо мустақилона касе ки дар Тоҷикистон ҳастай боз ҳам нарху наво карда харидорӣ намоед. аз дур бо нишон тиҳам ки хушрӯтарак бинед. на марҳамат. фақат ки ба фикри ман ами ҷинсое ки анами 3-4 истодагиай нами рӯбарӯ ҳаминош 400 ё 350 сӯмия. дигарош боша 450 гуфтанд нархи донада. на марҳамат. агар хоҳед ки мо доставка кунем, доставка низ дорем, метавонед нависед. иҷада ҳастай абаяҳо, инора 350 сомон гуфтанд нархи донаша. иҷа ҳам ҳиҷоб ҳастай, ҳам абая. ино нархошон аз рӯи анамин нархе ки барои харидорон гуфта истода буданд, аз рӯи ҳаваё ман нархош шумода гуфта истам, зеро ки фурӯшанда мисол одам дошт, клиент дошт ва ҳар якира якта ба якта фаҳмонида натонист. набинед беҳад ҳиҷобошону сатрошон хушрӯ, анами ваёшон абаяҳошон халатошон бинед. ино ҳамаш туркиян. чӣ хеле ки гуфтам магазини рақами 59 биёед ва худи шумо мустақилона як бор дига аз наздик бинед. касе ки дар Тоҷикистон ҳастай и 7-12 ина паплинакҳои хушрӯ. ин нархи донаш 100, агар хато накунам 160-170 сомон нархи донаш. оптумуш бо арзон мешава. паплини беҳад сабуки хушрӯай набинед. иҷада бо ҳаст кардигано 180 бисёр фасони хушрӯ. якта ба якта хостум рангошам нишон тиҳам, моделошам ина бинед. ҳамашон турецки стилан. иҷада бошад анаи куртаҳоро тамошо кунед чӣ қадр куртаҳои фасон доранд. ино ваёшон материалошон мангояй сабукак жатия меган, индиския меган и материала. набинед иноям амхе нархошон нархи дона 160-170. чӣ хеле ки ман фаҳмидам. на ин тараф ҳамаш амхе куртаҳо
тамошобинони азиз, рости агар хоҳед як бори дига омада чанд ҷора бинед бозора, зеро ки ҷое ки моро иҷозат додан ҳамонҷора ба навор гирифтем ва шумо метавонед худтон як бор бозора чанд ҷоша бинед, шояд ки ҷоеда бо арзон боша, барои ҳавай ҳам саросимагӣ накунед. Иҷода халатҳо ҳастад 2 намуд модел, ино нархошон сар мешава аз 100 куртоошам ҳам хел нархошон сар мешава ва чӣ тавре ки ба мо гуфтанд аз 160 сомон то 190 сомона. Марҳамат, беҳад хушрӯи фасон, нархи ва оптовуш бо арзонай, оптову ё хеле арзонай, вале ки агар оптом гирӣ мисол 10 сум арзон нест, хеле нархи хушрӯ мекунанд. Агар вақте бисёр гиред оптову гиред. Ина бинед, ино материалошон бошад резинкаи хеле трикотажнияй. Ана ин ваёра як бор дига хостум нишон диҳам, ҷинсое ки 4 будан арзонтар ана миноянд, шояд ки 350 сомон бошанд, барое ки ҳангоми ба наворгирӣ ҳам фаҳмонданд ки ҳам 4таш арзонтарай, дигарош донааш да 450 сомонай. Инаи куртаҳош нав халатоша нишон дода будам, и куртаошай ё 150 то 190 сумай. Дӯстони азиз, ҳозир бо дигар хелшам нишон метиҳам. Нархи донааш ёдовар мешавам. Касоне ки бисёр мегиред бо ҳам арзонӣ хуб мекунанд, метиҳанд нархи нақс карда. Чӣ хеле ки гуфтам, касе ки имконияти омадан дорад биёед ана магазин рақами 59 ҳафтум дарвоза и бинои навай тарафи анами мираж. Яъне курто остиноиш бо дигар хелай. Иҷода 2 моделай, вале рангошон гуногун. Инош бошад дӯстони азиз, анамун материали манго гуфтам, куртое ки нишон додам ҳамоное, хостум аз наздик нишон диҳам. Ино вале то размери 52 доранд, размери калон надоранд. Ина метавонед ки омада бинед, паплиншон беҳад мада маъқул шид, хушрӯ паплини туркӣ. Нархҳои куртора аввали видеода ман барои шумо фаҳмонидам. Рангошона бинед чӣ қадар рангҳои хушрӯ доранд. Иҷода боша ино туникаянд, аз зону поён места паплини, размерашон то размери 48-50ай, нархи ино боша 150 агар хато накунам. Марҳамат. Дӯстони азиз, ина тамошо кунед.